бораи хоҷагии ёрирасонӣ шахсӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи партовҳои истеҳсолӣ ва истеъмолӣ, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муомилот бо партовҳои радиоактивӣ, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷамъоварии пораву партовҳои металлҳои сиёҳ ва ранга, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини ченаки ягона, оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Бонки Миллии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муомилоти маводи таркандаи таъиноти гражданӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хариди давлатӣ, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи металлҳои қиматбаҳо ва сангҳои қиматбаҳо ва оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳокима карда шуданд. тибқи рӯзномаи ҷаласа, аъзои шуро пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи бозхонд ва интихоб намудани судяҳои суди олӣ ва суди олии иқтисодӣ баррасӣ карданд. ҳамчунин оид ба ҳисоботи прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳолати назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 қарори дахлдори шӯрои маҷлиси миллӣ қабул гардида, бо тартиби муқаррар гардида барои баррасӣ ба иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллӣ пешниҳод карда шуд. имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иҷлосияи панҷуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид. нахуст аъзои Маҷлиси Миллӣ қарорҳои дахлдорро оид ба тасдиқи тартиби кор, интихоби котибот ва рӯзномаи иҷлосия иборат аз 31 масъала қабул намуданд. зимни муҳокимаи масъалаҳои рӯзнома раисони кумитаҳои Маҷлиси Миллӣ оид ба таъмини асосҳои конститутсионӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон, шаҳрванд ва қонуният, оид ба масъалаҳои аграрӣ, шуғли аҳолӣ ва экология, оид ба иқтисодиёт ва коммуникатсия ва оид ба ҳамоҳангсозии фаъолияти Маҷлиси Миллӣ бо Маҷлиси намояндагон, ҳокимияти иҷроия, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, воситаҳои ахбори омма ва робитаҳои байнипарламентӣ, хулосаҳои кумитаҳои соҳавиро нисбат ба қонунҳои баррасишаванда иброз доштанд. тибқи рӯзнома аъзои Маҷлиси Миллӣ қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истифодаи маблағҳои фонди захиравии Бонки Миллии Тоҷикистон ки дар шакли мукаммал қабул гардидааст, инчунин қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси манзили ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйироту илова ба кодекси иҷрои ҷазои ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси оби ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси нақлиёти автомобилии ҷумҳурии Тоҷикистонро баррасӣ ва ҷонибдорӣ намуданд. пас аз муҳокимаи ҳамаҷонибаи аъзои Маҷлиси Миллӣ қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти иҷро, оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи воситаҳои нашъадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳо, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хоҷагии ёрирасони шахсӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи партовҳои истеҳсолӣ ва истеъмолӣ, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муомилот бо партовҳои радиоактивӣ, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷамъоварии пораву партовҳои металлҳои сиёҳ ва ранга, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини ченаки ягона,
оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бонки миллии тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муомилоти маводи таркандаи таъиноти гражданӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хариди давлатӣ, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи металлҳои қиматбаҳо ва сангҳои қиматбаҳо ва оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷонибдорӣ ёфтанд. дар асоси пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо қарорҳои маҷлиси миллӣ кенҷазода муҳаммад ҷалолиддин тош ва ғуломзода сафарбек салом бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бозхон карда шуданд. ҳамчунин бо қарорҳои маҷлиси миллӣ кенҷазода муҳаммад ҷалолиддин тош, ғуломзода сафарбек салом, сафарзода маҳинабону файзулло ва раҳмонзода икром раҳмонқул судяҳои суди олии ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин нурализода одил бобохуҷа судяи суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон интихоб карда шуданд. дар идомаи иҷлосия ҳисоботи прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳолати назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2025 шунида шуд. зимни муҳокимаи масъалаи мазкур раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, пурзур кардани назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо бахусус дар самти истифодаи замин ва шаҳрсозӣ, қувваҳои мусаллаҳ ва сохторҳои ҳарбӣ, пешгирии муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор дастуру супоришҳои мушаххас доданд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз аъзои маҷлиси миллӣ ва намояндагони васоити ахбори омма ҷиҳати шарҳу тавзеҳ ва ба аҳолӣ фаҳмондани мазмуну моҳияти тағйиру иловаҳои ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ворид гардида дар самти пурзур намудани ҷавобгарӣ барои риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳҳои автомобилгард даъват ба амал оварданд. ҳамчунин раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба аъзои маҷлиси миллӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вобаста ба вусъат бахшидани корҳои тозагию ободонӣ, истиқболи сазовори ҷашни наврӯзи байналмилалӣ, омодагӣ ба мавсими киштукор ва даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ супоришҳои дахлдор баён намуданд. бо ҳамин иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум ба кори худ анҷом бахшид. ҳар як сохтмон бо нақша ва тартиби махсус пеш меравад ва мутахассисони маҳаллӣ ба кор ҷалб мегарданд. ҳадаф сохтани муҳити зиндагии арзанда ва беҳтар кардани сатҳи зиндагии шаҳрвандон. ободӣ, ҳаракат, масъулият ва ифтихор аст. грантҳои президентӣ барои занони соҳибкор далели равшани эътирофи нерӯ, истеъдод ва нақши муассири занон дар рушди иқтисоди кишвар. эътимоди давлат, масъулияти соҳибкор. грант эътимод аст, иҷро ӯҳдадорӣ. саноат дар кишвари мо босуръат рушд мекунад. коргоҳу корхонаҳо маҳсулоти нав истеҳсол менамоянд ва иқтисод қавӣ мегардад. рушди саноат ояндаи устувор ва зиндагии беҳтар барои ҳар як шаҳрванди мамлакат. панелҳои офтобӣ, имкониятҳо ва дурнамо. нақши энергияи офтоб дар таъмини устувори барқ ва истифодаи панелҳои офтобӣ дар шароити кишвар. ислоҳот, навсозӣ, технологияҳои муосир, кадрҳо ва сифати хизматрасонӣ, ворисони сино, пайравони дониш ва илму табиат, омодакунии кадрҳои тиббӣ омили асосии рушди соҳа. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе ҷаласаи гурӯҳи кории байниидоравӣ вобаста ба баргузории фестивали байналмилалии сайёҳии Наврӯз мероси фарҳангиву ҷаҳонгардӣ 2026 доир карда шуд. дар ҷаласа муовини сарвазири кишвар Дилрабо Мансурӣ, масъулини кумитаи рушди сайёҳӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, намояндагони вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуданд.
ضمن جلسه مسئله‌های مربوط به آمادگی و برگزاری فستیوال بین‌المللی سیاحی نوروز میراث فرهنگی و جهانگردی 2026 از جمله تهیه برنامه فرهنگی، جلب سیاحان خارجی، معرفی امکانیت‌های سیاحی کشور، تأمین هماهنگی فعالیت نهادهای مسئول و استفاده ثمرناک انفراساختار سیاحی مورد بررسی قرار گرفتند. تاکید گردید که برگزاری این فستیوال در رشد سیاحی داخلی و بین‌المللی، معرفی ارزش‌های فرهنگی و تاریخی خلق تاجیک، اینچنین تحکیم موقع جمهوری تاجیکستان همچون کشور دارای امکانیت‌های وسیع سیاحی نقش مهم خواهد گذاشت. در جلسه کمیته رشد سیاحی و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه وظیفه‌دار گردیدند که با استفاده از تقویم چاره‌بینی‌های عید بین‌المللی نوروز در شهر دوشنبه برای سال 2026 بسته‌های سیاحی تهیه نموده به فروش برآورند و تدبیرها را جهت جلب بیشتر سیاحی خارجی و کشور تقویت بخشند. نقش والدین و آموزگار در تحکیم فرهنگ تربیت خودآگاهی و خودشناسی ملی فرزندان تحت همین عنوان در ناحیه یاون از جانب کمیته اجرایی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان و وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان همایش علمی نظریوی برگزار گردید. همکاران ما گزارش می‌دهند. نقش والدین و آموزگار در تحکیم فرهنگ تربیت خودآگاهی و خودشناسی ملی فرزندان با همین عنوان در ناحیه یاون با تشبث کمیته اجرایی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان و وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان همایش علمی نظریوی برگزار گردید. در جمع آمد مسئولین کمیته اجرایی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان، وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان، کلکتیو بسیار نفره آموزگاران و خوانندگان لیسه رقم 1 به نام محمد علیموف و والدین تربیت گیرندگان اشتراک نمودند. تاکید گردید که سطح معرفت و دانش در جامعه برای آینده با سعادت دولت و ملت زمینه اساسی محسوب یافته. در این زمینه نقش والدین در تربیت درست فرزندان نیک و مؤثر است. تربیت، تعلیم و بلند برداشتن سطح معرفت‌ناکی و خودشناسی و خودآگاهی فرزندان در شرایط امروز از هر یک ما مسئولیت بلند شهروندی را طلب می‌نماید. این مسئله با آینده جامعه، امنیت و رشد استوار دولت رابطه بی‌واسطه دارد. تاکید گردید در چاره‌بینی حاضرین با آوردن اقتباس و سخنرانی‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشروی ملت محترم امامعلی رحمان برآمد نموده تاکید داشتند که در روحیه احترام به عنعنه و ارزش‌های تاریخی و فرهنگی گذشته ملت تاجیک تربیت کردن نسل زیرک و هوشیار، سالم و آگاه و صاحب هنر و صاحب علم از جمله وظیفه‌های اولین درجه اهل جامعه میباشد. بنا به گفته ناطقان در دوران استقلال دولتی نظام تعلیم با روندهای جهانی هماهنگ کرده شده. جاری کردن تحصیلات رقمی، استفاده تکنولوژی و اطلاعاتی در صنفخانه‌ها، برنامه‌های آموزشی فن‌های دقیق و طبیعی، همچنین تحصیلات تامکتبی و ابتدایی زیر توجه مخصوص گرفت. همزمان بلند برداشتن مقام آموزگار و هوسمندکنی آنها با واسطه‌های مادی و معنوی در مرکز سیاست دولتی قرار گرفت. تاکید گردید در همایش در فرجام از نام رئیس حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان پیشروی ملت محترم امامعلی رحمان به 600 نفر خواننده خوان ایدانه و تحفه‌ها قدردانی کرده شد. افرادی که درآمد با راه جنایت به دست آورده را بالاتر از ارزش‌های ملی، وجدان و انصاف و مهمتر از همه بالاتر از عمر انسان می‌دانند، هرگز پی آبادی آینده نیک نیستند. از جمله چنین اشخاص پهن‌کنندگان موادهای نش‌آور میباشند که باعث بدبختی صدها میلیون در روی جهان گردیدند. از جانب کارمندان اگنتی نظارت مواد نش‌آور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در مناطق گوناگون کشور یک گروه نشه‌جلاب دستگیر کرده شدند. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان. санаи 11 январи соли 2026 аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашавори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти рудагии шаҳри Панҷакент бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор шаҳрванд Холиқов Дониш Холиқбердиевич дастгир карда шуд. ҳангоми кофтукови шахсӣ аз манзили истиқоматии Холиқов Дониш ки дар деҳаи бӯстони шаҳри Панҷакент воқеъ аст, аз худи номбурда ва аз боми манзили истиқоматӣ дар маҷмӯъ 84 қуттии гугирд ки дар дохилаш маводи монанд ба воситаҳои нашъадор буд
дарёфт гардид. мувофиқи маълумотномаи лабораторияи экспертизаи судӣ, маводҳои аз манзили истиқоматии Холиқов Дониш дарёфт гардида, воситаи нашъадори навъи бангдона буда, вазни умумии он 5 килограмму 380 граммро ташкил медод. зимни тафтишот муайян карда шуд, ки Холиқов Дониш ин миқдор мавод воситаи нашъадорро бо мақсади ба каси дигар додан дар хонаи истиқоматиаш ғайриқонунӣ нигоҳ доштааст. ман истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакем Холиқов Дониш охирои моҳи май ҳамин бангдонаро дар ангор кошидам. охирони моҳи август кандам, ними қисмаша дар чердак хушконидам, ними қисми дигаша дар хона дар пакет гирифта мондам. ман айни ҳол аз кардаи худ пушаймонам, дигар ин корро такрор намекунам. нисбати Холиқов Дониш Холиқбердиевич бо моддаи 200 қисми 3 банди Г Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад. 15 январи соли 2026 зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе, Шаҳрванд Назирзода Нигора бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъадор дастгир карда шуда, ҳангоми кофтукови шахсӣ аз манзили истиқоматии номбурда воситаи нашъадори навъи ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. тибқи маълумоти оперативии Назирзода Нигора воситаи нашъадори навъи ҳашишро ҳамроҳи шавҳараш Ҷалилов Камолиддин истифода мекардааст. инчунин зимни кофтукоб маълум шуд, ки шаҳрвандон барои амалӣ намудани кирдорҳои номатлуби худ, яъне истеъмол, хариду фурӯш ва паҳн намудани воситаҳои нашъадор миёни ҷавонон аз фарзанди ноболиғи худ, ки ҳамагӣ 14 сол дорад, истифода менамуданд. нисбати Назирзода Нигора ва Ҷалилов Камолиддин бо моддаи 200 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад. санаи 24 январи соли 2026 зимни гузарондани чорабиниҳои оперативӣ дар ҳудуди ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон бо гумони даст доштан дар хариду фурӯш, паҳн кардани воситаҳои нашъадор ва моддаҳои психотропӣ миёни аҳолӣ, хусусан ҷавонону наврасон, аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашъовари назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳрванд Манонов Суҳроб Раҷавалиевич бо тахаллуси баҳодур дастгир карда шуд. зимни коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ 30 январи соли ҷорӣ аз Манонов Суҳроб як миқдор маводи монанд ба воситаи нашъовари навъи ҳашиш дарёфт ва мусодира гардид. муайян карда шуд, ки Манонов Суҳроб моддаи психотропии метамфетамин ва воситаи нашъадори ҳашишро дар ҳудуди ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ аз Шаҳрванд Ғуломов Баҳодур Мирзоназарович бо мақсади ба соҳибияти касе дигар додан дастрас намудааст. худи ҳамон рӯз Ғуломов Баҳодур аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашъовари назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дастгир шуда, дар натиҷаи аз назаргузаронии манзили истиқоматиаш воқеъ дар ҷамоати деҳоти панҷоби деҳаи сайроби ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ аз дохили каҳдони манзили истиқоматӣ 3 бастаи қаҳваранги бӯи махсус дошта ва аз ҳуҷраи хобаш 1 бастаи маводи монанд ба шишапораи рангаш сафед пайдо гардид, ки он ба воситаи нашъовари навъи ҳашиш ва моддаи психотропии навъи метамфетамин мансуб буда, вазни воситаи нашъадори навъи ҳашиш 3 килограмму 100 грамм ва моддаи психотропии метамфетамин 70 граммро ташкил дод. муайян карда шуд, ки Ғуломов Баҳодур воситаи нашъадори навъи ҳашиш ва моддаи психотропии метамфетаминро аз ҳоким ном шахс бо мақсади онро баъдан ба соҳибияти касе дигар додан ба даст овардааст. нисбати Манонов Суҳроб Раҷабалиевич бо моддаи 200 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати Ғуломов Баҳодур Мирзоназарович ва ашхоси дигаре ба ҷинояти мазкур даст дошта, бо моддаи 200 қисми 3 банди Г Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот идома дорад. 27 январи соли 2026 аз ҷониби кормандони агентии назорати маводи нашъовари назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни гузарондани чорабиниҳои махсуси оперативӣ дар ҳудуди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе Шаҳрванд Мадаминова Мавлудахон Қобилҷоновна бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи нашъовар дастгир карда шуда, ҳангоми кофтукови шахсӣ аз ӯ моддаи психотропии навъи метамфетамин дарёфт ва мусодира карда шуд. зимни тафтишот муайян гардид, ки Мадаминова Мавлудахон дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо истифода аз мессенҷерҳои WhatsApp ва Telegram, ки бо рақамҳои ширкатҳои мобилии Федератсияи Россия пайваст карда шудаанд, бар ивази маблағҳои гуногун бо мақсади ба соҳибияти касе дигар додан
میان جوانان خرید و فروش مواد نشئه‌دار را به راه مانده است. صدقاً با گناه پشیمان میباشم و به جوانان توصیه میدهم که خطایی کرده ما را تکرار نکنند. اینچنین هنگام از نظر گذرانی منزل اجروی مدامین و مولودخان واقع در ناحیه سینا 14 غلافک یا کپسولای رنگش سرخ و سفید دارای مواد خاکی رنگش سفید که در ترکیبشان ماده پسیخوتروپی نوع پرگابالین میباشد و 4 فروزانک شیشگی سوراخ کرده شده که در آنها ماده‌های پسیخوتروپی نوع متامفتامین معین کرده شده است دریافت گردید. معین کرده شد که مدامین و مولودخان با مقصد غرضناک یعنی به دست آوردن منفعت مادی با راه زیاد نمودن دایره استعمال کنندگان، گرم کردن بازار فروش وسایل نشئه‌دار و ماده‌های پسیخوتروپی در منزل استقامتی اجروی خود واقع در سراغه شهر دوشنبه ناحیه سینا فسادخانه برای منتظم استعمال نمودن وسایل نشئه‌دار و ماده‌های پسیخوتروپی تشکیل نموده بهر عملی نمودن این انگیزه جنایتکارانه خود شرایط مساعد و لوازمات ضروری فراهم آورده منزل ذکر گردیده را منتظم به شهروندان نیگمانوف سیراجدین حبیب‌الله‌ویچ، قاسموف سعدی عنایتویچ، شریفوف خورشید فیضعلیویچ و دیگران برای استعمال وسایل نشئه‌دار و ماده‌های پسیخوتروپی پیشنهاد نموده نامبردگان را با وسایل نشئه‌دار حشیش و ماده پسیخوتروپی متامفتامین بر عوض مبلغ تأمین کرده در این منزل استقامتی شرایط مهیا کرده است. از مدامین و مولودا با تخلص مایا از 200 تا 300 و 500 سومون کریستال خریداری میکردیم میکشیدیم در منزل استقامتی خودش استفاده میبردیم. از گناه خودم پشیمانم بر جوانان توصیه میدیم که همین کار رو دست نزنید. من از همین مولودا مایا گفتنی مولودا بودم کریستال میگیرم استفاده میبرم. نسبت مدامین و مولودخان قابل جانانه با ماده 200 قسم 1 و 205 قسم 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان و نسبت اشخاص دیگر در جنایت مذکور دست داشته پرونده جنایتی آغاز شده تفتیشات ادامه دارد. باید تذکر داد که اشخاص با چنین عملهای پست و ننگین و جنایتکارانه دست زننده بار در اندیشه آن نیستند که این عمل آنها تیشه بر ریشه خود زدن است. فروشندگان و پهن کنندگان مواد مذکور به خاطر مبلغ مفت و استفاده برندگان آن به خاطر لذت کوتاهی که بعداً یک عمر بدبختیش آنها را پیگیر خواهد بود به چنین پیراهای کج و مسموم میروند. اما مقامات و نهادهای داخل کشور در این سند مبارزه پیوسته و به امان برده اشخاص گناهکار در نزد قانون حتما جواب خواهند داد. از صبح امروز در اکثر شهر و ناحیه‌های کشور بارش برف به قید گرفته شد. با آغاز بارشات برف در شهر دوشنبه از جانب کارمندان ریاست‌های نگهداری راه‌ها توسط تکنیک‌های مخصوص راه‌ها تازه کرده شده حرکت منظم وسایل نقلیات تامین گردید. همکاران ما گزارش می‌دهند. امروز در شهر دوشنبه بارش برف به قید گرفته شد. برای حرکت به ممانعت وسایل نقلیات و پیشگیری از تنبشوی و صدمه راه‌ها سری وقت تازه گردیده توسط تکنیک‌های سوختگی موادهای ضد لغزش پوشیده شد. از صبح در ناحیه فردوسی شهر دوشنبه با مقصد تامین حرکت به مشکلی وسایل نقلیات و پیشگیری از تنبشوی از جانب مسئولان ساحه کارهای تازه‌کنی راه‌های ماشینگرد از برف به راه مانده شد. 42 تکنیکای برفروب سفر برگردید. تکنیک‌های وزیرزمان با اجرای دو عمل در یک مورد برفروبی و هم پوشیدن موادهای ضد لغزش حرکت منتظم وسایل نقلیات را تامین نمودند. این اولین برف نیست که در شهر دوشنبه می‌بارد. امروز نیز هوا خیلی سرد است. برف با شدت می‌بارد. با در نظر داشت این طوری که معلوم است راه‌های شهر دوشنبه تازه به نظر می‌رسد که این از مسئولیت بلندی مسئولین ریاست نگهداری راه‌ها در شهر دوشنبه درک می‌دهد. مسئولین استفاده بری راه‌های ناحیه سینا باشد با استفاده از تکنیک‌های برفروب راه‌های در اختیار داشته‌شان را از برف تازه نموده آنها نیز حرکت منتظم وسایل نقلیات را تامین نمودند. همزمان برای تازه کردن راه و خیابان‌ها و موضع‌های سیرحالی شهر دوشنبه از برف کارمندان کمونالی پایتخت و مؤسسه‌های نگهداری راه‌های شهر دوشنبه فعالیت نظر است دارند. اشکالی که به همگان معلوم است امروز هوا در شهر دوشنبه سرد بود. از همین خاطر مؤسسه دولتی استفاده بری راه‌های ناحیه سینا از 6 سحر سر نموده 8
техникаҳои маводҳои зидди лағжишро барои пошидан дар ҳудуди ноҳия сафарбар карда шуд. Дар тавозуни ҳудуди муассиса 309 километр роҳҳо мавҷуд аст ки сари вақт ҳамаи камбудиҳо аз ин роҳҳо бартараф карда шуда истоданд. барои дар ҳолати доимӣ тоза будани роҳҳои пойтахт аз ҷониби масъулини 4 раёсати истифодабарии роҳҳои шаҳри Душанбе барои дар ҳолати доимӣ тоза будани роҳҳои пойтахт аз ҷониби масъулини 4 раёсати истифодабарии роҳҳои шаҳри Душанбе ба роҳ монданд. сафари бехатару мунтазам, ҳаракати бидуни монеаи нақлиёт дар давраи боришоту сардии ҳаво аз муассисаҳои роҳдорӣ ва дигарниҳодҳои дахлдор фаъолияти шабонарӯзиро тақозо мекунад. новобаста аз барфу сардӣ, ниҳодҳои масъул дар шаҳри Душанбе омодагии ҳамаҷониба ва фаъолияти мунтазаму самарабахш доранд. бо назардошти зиёд будани боришот дар ноҳияҳои кӯҳӣ барои чорво захиракунии бештари хӯрок талаб мегардад. дар давраи пеш аз наслгирии ғизодиҳии бештар ва нигоҳу бини беҳтари чорвозаро дониста мешавад. гузориш дар ин хусус. ин мавсим ба ҳолати 6 феврал аз сатҳи баҳр дар баландиҳои аз 3500 то 4000 метр воқеъ дар ҳудуди ноҳияи Лағш 3 метру 78 сантиметр барф боридааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1 метру 78 сантиметр баланд аст. захираи барф ҳоло дар баландиҳо 1 метру 80 сантиметро ташкил медиҳад. омодагии хуби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Лағш ва амалишавии нақшачорабиниҳо зимистонгузарониро бе мушкилӣ таъмин кардааст. нисбати соли гузашта дар баландкӯҳҳо 1 метр 46 сантиметр боришоти барф зиёд мебошад ва дар марказ 59 сантиметр боришоти барф зиёд ба қайд гирифта шудааст. барои зимистонгузаронӣ ба қадри зарурӣ хӯроки чорво захира гардидааст. ҳоло дар маҷмӯъ саршумори чорвои майда дар ноҳияи Лағш зиёда аз 156 000 сарро ташкил медиҳад ки нисбат ба соли гузашта 7 000 сар зиёд мебошад. хоҷагии деҳқонии гандумак яке аз 18 хоҷагии чорвопарварии муваффақ дар ноҳияи Лағш маҳсуб ёфта, хоҷагидорон баланд шудани маҳсулнокии чорворо ба нигоҳубини хуб дар фасли зимистон марбут медонанд. ай пушта алаф мехӯранд, вегае ки омадан 200 грамми хӯроки сергизо метиҳем, баъде ки насл ки сар шид 400 грамми да мегзарем. баъди моҳҳои май апрелда чарогоҳҳои тобистона дорем, аинҷа 30 километр дурай ҳамуҷа мерем. дар давраи сардӣ ба чорво ғизои бештар метиҳем. Лағш аз ҷумлаи ноҳияҳои дурдасти баландкӯҳи кишвар маҳсуб ёфта, ҳарорати пасту боридани барфи зиёд фаъолияти шабонарӯзии кормандони самти роҳу нақлиёт, тиб ва дигар соҳаҳоро талаб мекунад. имсол нисбат ба соли гузашта барфи бештар боридааст ки ин оянда барои амалишавии ду ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ ва таъмини амнияти ғизоӣ мақсаднок истифода мегардад. сокинони шаҳри Леваканд бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати кишвар ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободониву бунёдкориро дар марказ ва деҳоти шаҳр вусъат бахшида баҳри таъмини шароити арзандаи кору рӯзгори худ ҳиссагузорӣ менамоянд. тибқи маълумоти оморӣ дар шаҳри Леваканд аз 71 бинову иншооти банақша гирифташудаи ҷашнӣ 60 иншоот мавриди истифода қарор дода шуда, дар дигар иншооти бунёдшаванда корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. бо мақсади дар сатҳи баланди омодагӣ ва дастовардҳои созандаи меҳнатӣ истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Левакан навсозӣ ва бунёди 71 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шудааст. иншооти бунёдшаванда тамоми самту соҳаҳои гуногуни шаҳрро фаро гирифта, дар баробари тақвияту мукаммалгардии инфрасохтори кору хизматрасонӣ ҳамзамон боиси муҳайё гардидани ҷойҳои нави корӣ ва афзоиши истеҳсолот дониста мешавад. аз иншооти ба нақша гирифташуда то соли 2025 60 иншооти мухталиф ба истифода дода шуда дар беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ ва зиндагии сокинон саҳми назаррас гузоштаанд. яке аз иншоотҳои муҳим дар шаҳр ин варзишгоҳи марказӣ ба шумор меравад ки айни замон корҳои сохтмонӣ бо маром ҷараён дорад. пас аз ба истифода додан ин ҷой ба макони асосии баргузории чорабиниҳои варзишӣ ва оммавӣ табдил хоҳад ёфт. мо сохтмончиён кӯшиш ба харҷ дода истодем ки сохтмони варзишгоҳи марказии шаҳри Левакандро бо сифати хуб дар муҳлати муайяншуда ба истифода диҳем.
бо эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва таҳкиму тақвияти худшиносиву худогоҳии миллӣ нақшаҳои шаҳр боз ҳам густариш ёфтанд. дар ин давра 31 иншооти нави дигар ба барномаи рушд илова гардида идомаи мантиқии корҳои созандагиро таъмин менамоянд. масъулини шаҳр изҳор медоранд ки тамоми корҳои сохтмонӣ бо риояи стандартҳои муосир анҷом ёфта, иншооти боқимонда дар муҳлатҳои муқаррар гардида ва бо сифати баланд ба истифода супорида мешаванд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри левакан корҳои ободонию созандагӣ бо маром идома дорад. аз ҷумлаи инҳо бунёди муассисаҳои таълимӣ, марказҳои маишиву хизматрасонӣ ва дигар иншоотҳои ёрирасон арзёбӣ мегардад. масъулин ва сокинони шаҳри левакан азм доранд ки ин ҷашни умумимиллиро бо дастовардҳои зиёд пешвоз бигиранд. дар баробари корҳои сохтмонӣ ба зебоисозии муҳити шаҳр низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардидааст. бо мақсади сарсабзу хурам гардонидани кӯчаву хиёбонҳо дар ҳудуди шаҳри левакан 45 000 гулҳои гуногунранг шинонида шуда ба симои шаҳр тароват ва зебогии дучанд зам менамояд. имрӯз левакан ба намунаи равшани сиёсати созандагӣ ва рӯ ба рушд мебошад. шаҳре ки бо қадамҳои устувор ба сӯи фардои дурахшон пеш меравад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, шаҳри левакан, барои барномаи ахбор. дар шаҳри хуҷанд сохтмони 7 бинои нави мактабу кӯдакистон оғоз гардид. ин тадбир ба он хотир амалӣ карда мешавад ки мушкилоти мавҷуда аз ҷумла норасоии ҷойи нишаст бартараф ва фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бештар гардад. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд бунёди иншооти гуногун бо маром идома дорад ки дар ин росто таваҷҷӯҳи мақомоти маҳал ба сохтмони мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ бештар аст. дар идомаи тадбирҳои созандагӣ бо мақсади рушди бо низоми соҳаи маориф аз ҷумла фароҳам овардани шароити мусоиду беҳтар барои илмомӯзии наврасону ҷавонон ки дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати кишвар яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад, инак дар шаҳр боз бунёди 6 бинои нави муассисаи таълимӣ ва як кӯдакистони замонавии хусусӣ оғоз гардид. бинои литсеи физикӣ математикии рақами 1, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ва 12 дар марказ, мактабу кӯдакистони хусусии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мақсади нек дар маҳаллаи 14-уми шаҳри хуҷанд бунёд карда мешаванд. бунёди як мактаби нави дигар дар маҳаллаи 26 оғоз гардид ки барои таҳсили 3000 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. бунёди биноҳои нави мактабу кӯдакистонҳоро соҳибкорони ватанӣ ба ӯҳда доранд. бинои литсеи физики математикӣ ба номи академияи муҳаммад осимии шаҳри хуҷанд ки соли 1946 сохта ба истифода дода шудааст, аз нав бунёд карда мешавад. бинои нав барои 3000 нафар хонандагон дар ду баст ба нақша гирифта шудааст. зимни муаррифии лоиҳаи биноҳои нави таълимии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 таъкид гардид ки иншооти сохташаванда аз 5 ошёна иборат буда дар давоми 2 соли оянда бо инобат гирифтани толори варзишӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 шаҳри хуҷанд дар маркази шаҳр воқеъ аст ва он барои 1200 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. аз сабаби он ки сол ба сол шумораи аҳолӣ дар шаҳр зиёд шуда истодааст ва зарурати он пеш омадааст ки барои хонандагон ҷойҳои таҳсил омода карда шавад. аз навсозии бинои муассисаамон ба назар гирифта шудааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти нави соҳаи маорифхоса биноҳои нави таълимӣ дар шаҳри хуҷанд дар маҷмӯъ дар ду баст барои бештар аз 15 000 хонанда шароити хуби таҳсил фароҳам меояд. бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 шаҳри хуҷанд дар давоми 2 сол аз тарафи соҳибкорон сохта ба истифода дода мешавад. ҳамзамон дар шаҳри хуҷанд бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 дар назди 3 муассисаи дигар иншооти иловагии таълимӣ ва дар маҳаллаҳои навбунёд 3 кӯдакистони замонавӣ сохтмонаш идома дорад.
یادآور می‌شویم که بینای نوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 با مبلغ‌گذاری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت ساخته می‌شود. حالا کارهای ساختمانی ادامه دارد و در نظر است که بینای نوی تعلیمی در عرفه جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به استفاده داده شود. در ادامه کارهای سازندگی بنیاد مجموعه اکادمیای فوتبال شهر خوجند هم آغاز گردید. اطلاع داده شد که مجموعه اکادمیای فوتبال از یک بینای معمولی، 2 میدان کلان فوتبال، 2 میدان خرد فوتبال، 1 میدان بالوپشته فوتبال، حوض شناوری و تالار ورزشی عبارت بوده و ساختمان آن را مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوجند مبلغ گذاری می نماید. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، شهر خوجند، اخبار. шаҳри Истаравшан ҳамчун шаҳри осорхона бо таърихи беш аз 2500 сола нигоҳ доштани анъанаҳои қадимаи фарҳангӣ ва меъмории миллӣ, маркази муҳими фарҳангӣ, ҳунармандӣ ва таърихии миллати тоҷик маҳсуб ёфта, яке аз муаррифгарони асосии мероси таърихии халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. Ин шаҳр бо ёдгориҳои меъморӣ аз ҷумла масҷиди Кӯкгумбаз, қалъаи Муғ ва ҳунарҳои дастии мардумӣ таърихи бои тоҷиконро ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. таъриху тамаддуни миллати тоҷик ки реша дар фарҳанги бостонии ориёӣ дорад, бо ташаббусҳои созандаву фарҳангдӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон, арзишҳои милливу фарҳангӣ ва мардумии халқи тоҷик аз нав эҳё гардида, дар арсаи ҷаҳонӣ мавқеи устувор пайдо кардааст. аз ҷумла дар даврони соҳибистиқлолӣ, маҷмӯаи таърихию фарҳангии қалъаи Муғ ки таърихи 2500 сола дорад, бо ташаббуси бевоситаи сарвари давлат бо нишони қадршиносию арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанги бою қадимаи мардуми тоҷик аз навсозӣ карда шуд. қалъа дар баландии 1040 метр аз сатҳи баҳр бунёд гардида, масофаи деворҳои он беш аз 600 метр ва майдони умумияш 6 гектарро дар бар гирифтааст. тибқи иттилои бахши сайёҳии шаҳри Истаравшан, дар соли 2025 ба ин шаҳри бостонӣ 21844 сайёҳони дохилию хориҷӣ ташриф оварданд ки аксари онҳо ба тамошои қалъаи Муғ баромаданд. нақши пешвои муаззам миллат дар эҳёи таърихи халқи тоҷик хеле бузург аст, чунки дастгириҳои ҷаноби олӣ бо пешниҳодҳои ҷаноби олӣ ҳамаи он ҷашну маъракаҳое ки миллие ки мо доштем ҳатто ба сатҳи ҷаҳонӣ муваффақ гардид. Истаравшан аз аҳди қадим дар масири роҳи абрешим қарор дошт ки токунун онро аз нигоҳи ҷуғрофӣ яке аз марказҳои рушдкардаи сайёҳӣ дар кишвар ва берун аз он баҳо медиҳанд. ҳоло дар шаҳр 5 осоишгоҳ, 153 ёдгориҳои таърихӣ ва беш аз 160 намуди касбу ҳунарҳои мардумӣ мавҷуд аст ки ҳар кадоме аз инҳо дар муаррифии таъриху фарҳанги миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ нақши муассиру созгор доранд. яке аз санаҳои фараҳафзо барои сокинони Тоҷикистон, хосатан барои бахши рушди сайёҳии шаҳри Истаравшан ва ҳунармандони ин мулки бостонӣ он аст ки соли 2024 якумин фестивали байналмилалии ҳунармандии озар дар ин сарзамин доир гардид ки намояндаҳои 19 давлати дунёро ба ҳам овард. намоиши сатҳи байналмилалӣ имкон дод ки аъзои раёсати шӯрои ҷаҳонии ҳунармандӣ ва корпусҳои дипломатӣ ба ҳунари волои сокинони шаҳр ошно гашта, бо як хулосаи умум Истаравшанро шаҳри ҷаҳонии ҳунармандӣ эълон доштанд. лозим ба ёдоварист ки ҳамаи ин кӯшишу заҳматҳо ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат аз сиёсати фарҳангдӯстонаву дурбинонаи роҳбари давлат манша гирифта, бо чунин равиш Тоҷикистон дар ояндаи наздик ба кишвари мутараққӣ табдил хоҳад ёфт. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, шаҳри Истаравшан, ахбор. тағйирёбии иқлим ва афзоиши талабот ба нерӯи барқ, истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергияро ба яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатии Тоҷикистон табдил додааст. соҳибкорони шаҳри Панҷакем бо истифода аз имконоти мавҷуда истеҳсоли нерӯи барқро дар чанд иншооти хизматрасонӣ тавассути насби панелҳои офтобӣ ба роҳ мондаанд. гузориши навбатӣ дар ин хусус.
давлатшоҳ бобозода сокини шаҳри панҷакен имрӯз дар фаъолияти соҳибкории худ аз нерӯи истеҳсолгаридаи панелҳои офтобии худ васеъ истифода мебарад. дар боми нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва шустушӯи автомошинаҳои ӯ панелҳои офтобӣ насб карда шуда қисми зиёди эҳтиёҷоти нерӯи барқ аз ҳисоби онҳо таъмин мегардад. иқтидори панелҳои насбгардида айни ҳол 60 киловаттро ташкил дода имконият фароҳам овардааст ки фаъолияти нуқтаи хизматрасонӣ бидуни вобастагии пурра аз шабакаҳои барқ ба роҳ монда шавад. ба гуфтаи соҳибкор истифодаи ин манбаи барқароршавандаи энергия на танҳо хароҷоти нерӯи барқро коҳиш медиҳад, балки устувории фаъолияти корхонаро дар шароити маҳдудияти барқ таъмин менамояд. дар оянда нақша аст ки иқтидори панелҳои офтобӣ то 300 киловатт зиёд карда шуда ҳамзамон нуқтаи пуркунии автомошинаҳои барқӣ низ ба он пайваст карда шаванд. ин иқдом метавонад тамоми эҳтиёҷоти нерӯи барқи корхонаро пурра таъмин намояд. мо аз соли 2025 ба ҳамин батареяҳои офтобӣ гузаштем. мо дар аввал пули барқро то 30-40 ҳазор сомон месупурдем ва дар ҳозир бошад таги 10-15 ҳазор месупорем, барое ки барои мо хеле фоидаи калон дорад ва мо ният дорем дар оянда ҳамин батареяҳои офтобиро зиёд гардонем. ҳозир иқтидораш то 60 киловатт мебошад ва дар оянда ният дорем ки ба нуқтаи зарадиҳии мошинҳо пайваст гардонем. мувофиқи ҳисобот мо имконият дорем ки дар таи 2 сол маблағи харҷ кардаамонро гашта боз баргардонем ва умри ин батареяҳои офтобӣ то 20 сол 25 сол давом мекунад ки ин ба манфиати кори мо мебошад. таҷрибаи давлатшоҳ бобозода имрӯз намунаи равшани татбиқи ғояҳои рушди иқтисоди сабз дар сатҳи маҳаллӣ маҳсуб меёбад. дар шароите ки тағйирёбии иқлим боиси камубии дарёҳо ва маҳдуд шудани имкониятҳои истеҳсоли нерӯи барқ мегардад, ҷорӣ намудани манбаъҳои барқароршавандаи энергия аҳамияти бештар пайдо мекунад. дар шаҳри панҷакен истифодаи панелҳои офтобӣ тадриҷан густариш ёфта имрӯз дар даҳҳо ташкилоту муассисаҳо, коргоҳҳои хурд, нуқтаҳои хизматрасонӣ ва хонаҳои сокинон ин таҷриба роҳандозӣ шудааст. мувофиқи ҳисобҳои аввалияи шуъбаи агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Зарафшон, айни ҳол иқтидори умумии панелҳои офтобии насбшуда дар шаҳр наздики 1 мегаваттро ташкил медиҳад ва корҳои зиёд намудани онҳо идома доранд. коршиносон бар он назаранд ки истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия вобастагӣ аз нерӯи анъанавиро коҳиш дода ҳамзамон партови газҳои зараровар ба муҳити зистро кам менамояд. имрӯз таҷрибаи шаҳри панҷакен нишон медиҳад ки гузариш ба нерӯи офтобӣ метавонад на танҳо роҳи сарфаи нерӯи барқ, балки як қадами воқеӣ дар самти ҳифзи муҳити зист ва рушди устувори иқтисод бошад. ин раванд дар оянда метавонад ба як ҷузъи муҳими инфраструктураи энергетикии маҳаллӣ табдил ёбад. далери бозор, Зарҳуни Неъматулло, шаҳри Панҷакен, Ахбор. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои дастгирии занон ва рушди соҳибкории истеҳсолӣ имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода мегарданд. соли 2025 аз 23 лоиҳаи пешниҳодшуда ба Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 18 зан аз вилояти Бадахшон ба грантҳои президентӣ дастрасӣ пайдо намуданд. гузориш дар ин хусус. дастрасӣ ба грантҳои президентӣ барои занону бонувони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон заминаи хуб барои рушду равнақ бахшидани соҳибкории хурду миёна ба ҳисоб рафта, имконияти васеъ барои афзоиши истеҳсоли маҳсулот ва таъсиси ҷойҳои навикорӣ маҳсуб меёбад. бонувони ҳунарманди Бадахшон дар заминаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати кишвар бо истифода аз маблағҳои грантӣ ва қарзҳои имтиёзнок дар ташаккули соҳибкорӣ ва афзоиши истеҳсоли намудҳои гуногуни маҳсулот муваффақиятҳои худро афзун намуданд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар 3 соли охир занону бонувон соҳиби гранти президентӣ бо маблағи 1 миллиони 375 ҳазор сомонӣ гардиданд ва дар як соли 2025 бошад аз 23 лоиҳаи пешниҳод гардида 10 нафар соҳиби гранти президентӣ гардиданд ки ин ҳам бошад 1 миллиону 310 ҳазор сомониро дар бар мегирад. ин албатта пеш аз ҳама барои рушду пешрафти ҷомеа, ҳунарҳои мардумӣ, ташкили гармхонаҳо,
تشکیل کارخانه‌های خرد و میانه، تشکیل هنرهای مردمی در سمت محل روانه کرده شده است. یکی از بانوان فعال که با دسترسی به گرانت پرزیدنتی در رشد صاحبکاری موفق شده است نبات دادی خداییوه می باشد. این صاحبکار بعد تشکیل کارخانه بندوبست میوه خشک تحت برند پامیر گولد فعالیت پرثمر دارد. در کارخانه مذکور میوه‌های بدخشان از جمله توت بعد خشکانیدن کارکرد و بندوبست گردیده و بازارهای داخلی و خارجی پیشکش می‌گردد. سال 2025 مجموع محصولات استحصال نموده این کارخانه بیش از 2 تن را تشکیل داد که خریداران زیاد را پیدا نمود. جدیدم نسیم با کارکرد میوه خشک مشغول است و از سال 2024 تا این جانب ما با کارکرد اساساً توت و با علاوه دیگر میوه ها و تخم ها سر کاردار هستیم. محصولات ما امروز در مغازه های شهر خاروخ، مغازه های ریون های ولایت و در شهر دوشنبه به مردم پیشکش شده ایستادند. در کارخانه بندوبست میوه خشک 8 نفر به کار فرا گرفته شده محصولات از جهت اکولوژی تازه را کارکرد می‌نمایند. این بانوی صاحبکار اساس موفقیت خود را از دستگیری های دولت و حکومت کشور عنوان نموده ابراز می‌دارد که با استفاده از امکانات موجوده تلاش می‌نماید که محصولات کارخانه را به بازارهای روسیه و چین پیشنهاد نماید. سال 2025 30 زن هنرمند ولایت ختلان با گرفتن گرانت پرزیدنتی در حجم 500,000 سومانی فعالیت خود را در ساحه‌های گوناگون آغاز نمودند. حالا با استفاده از این شرایط فراهم گردیده زنان و بانوان هنرمندان شهر نویای ولایت توسط تشکیل کارگاه‌های نو هنرهای مردمی را در شرایط خانه رشد و رونق بخشیده ایستادند. گزارش در این خصوص. گرانت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جهت دستگیری و رشد فعالیت صاحبکاری زنان برای سالهای 2025-2030 عملی گردیده. مقصد آن به فراهم آوردن شرایط برای عملی نمودن حقوق، امکانیت‌های اقتصادی زنان، تأمین اشتراک برابری آنها در حیات جامعه، بلند برداشتن قابلیت رقابت‌پذیری زنان در بازار مهنت، رشد هنرهای مردمی، به شغل و کسب آموزی فرا گرفتن زنان و جوان دختران، تشکیل جای‌های نوی کاری روانه کرده شده است. این برای آموزانیدن، رشد کردن، نگاه داشتن تاریخ و فرهنگ ملت ما خیلی تاثیر مثبت میرساند. زنهای ما خیلی روح بلند گشتند از این دستگیری ها. فیضگل سفرزاده از جمله هنرمند زنانی است که دوام 20 سال به دختن و آموزش نمودن هنرهای مردمی مشغول است که سال 2024 با گرفتن گرانت پرزیدنتی با مبلغ 45,000 سومانی فعالیتش را بهتر و خوبتر نموده در این سمت شاگردان زیادی را تربیت نموده است. گرانت پرزیدنتی این یکی از دستگیری های حکومت جمهوری تاجیکستان برای ما امکانیت فراهم می آورد که فعالیت کارمان را بهتر و خوبتر به راه مانیم. می‌نداری خودم را به محترم جناب عالی پیشوای ملت میرسانم که ما زنها را در همه سمت‌ها دستگیری میکنند. دستگیری زنان هنرمند به کسب آموزی جلب نمودن و بلند برداشتن معرفت حقوقی آنها از مسائلی میباشد که حکومت مملکت هنوز از روزهای اول صاحب استقلالی به آن توجه خاصه ظاهر مینماید. یکم از سطح زندگی مردم هنرمندان بالا رفت. دوم شاگردان زیادی را تربیت کردن در راههای این هنرهای مردمی، معرفی نمودن هنرهای مردمی قدیمی اولادان ما. مقصد چنین دستگیری ها پیش از همه برای بهبودی شرایط کار و زندگی زنان روانه کرده شده است. تأسیس گرانت های پرزیدنتی در کشور نیز یکی از توجه و غمخوری های خردمندانه حکومت کشور است که زنان و جوان دختران هنرمند برابر سزاوار شدن به این گرانت موقع خود را معین ساخته هنر و هنرمندی را در داخل و خارج کشور معرفی خواهند کرد. در ناحیه فرخار 43 کارگاه و کارخانه صنعتی فعالیت می‌نمایند که در آنها شماره زیادی ساکنان با کار تامین هستند. سال 2025 در دایره هدف چهارم استراتژی صنعتی کنونی با سرعت در مرکز و دهات ناحیه 6 کارگاه و کارخانه نو صنعتی مورد استفاده قرار داده شد. عملی سازی این تدبیرها به رشد اقتصادیات محل و بهتر شدن سطح زندگی مردم زمینه می‌گذارد. گزارش در این خصوص. صنعتی کنونی با سرعت که یکی از 4 هدف استراتژی مملکت محسوب می‌یابد در زمینه توجه ابتکاری رهبری دولت، تهیه و قبول برنامه‌های حکومت جمهوری تاجیکستان رشد ساحه مرحله به مرحله تامین می‌گردد.
با شرافت صاحب استقلالی مملکت و ابتکار بواسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه فرخار نیز این ساحه استراتژی سال از سال رشد نموده ایستاده است. با اطلاع مسئولان در ناحیه حجم استحصال محصولات صنعتی سال 2025 به 428.8 میلیون سومانی رسانیده شد که نسبت همین دوره سال 2024 87.4 میلیون سومانی زیاد میباشد. در حدود ناحیه فرخار 43 عدد کارگاه و کارخانه‌های صنعتی کار و فعالیت کرده ایستادند که مجموع محصولات صنعتی در سال 2025 428 میلیون و 800 هزار سومانی را تشکیل داده که نسبت به سال 2024 87 میلیون سومانی زیاد می باشد. امروز فعالیت کارخانه‌های صنعتی ناحیه فرخار اساساً به سمت کارکرد پخته، نساجی، استحصال محصولات شیری، نانی و قنادی، کنسرو براری، دوزندگی، استحصال محصولات ساختمانی، تخته سنگ‌ها، محلول بتون و درو تیره‌های پلاستیکی روانه گردیده است. اطلاع داده شد که سال سپری شده بیش از 20 کارخانه نشانداد حجم محصولات صنعتی را نسبت به همین دوره سال قبلی زیاد نمودند. تنها در سال 2025 در ناحیه فرخار 6 کارخانه و کارگاه استحصالی به استفاده داده شدند که به تأسیس 70 جای کاری دائمی و موسمی زمین گذاشت. سال روان نیز بنیاد کارگاه و کارخانه‌های استحصالی و فراگیری ساکنان با جای کار در نظر است. کارگاه و کارخانه‌های صنعتی که در حدود ناحیه فعالیت می‌کنند 8 عدد آن موسمی میباشد، از جمله 4 عددش کارخانه پخت قبول کنی و کارخانه‌های دوزندگی میباشند که وابسته به سر دوخت لباس مکتبی سر و کار دارند. در وقتی معین شده با کار خود فعالیت میکنند. سال 2026 ما با نقشه گرفته هستیم که 6 عدد کارخانه و کارگاه صنعتی ساخته با فراگیری 250 نفر جای کار دائمی ساخته با استفاده دهیم. در جمعیت دارای مسئولیت محدود صبر تخته سنگ‌ها برای انجام کارهای ساحل مستحکم کنی و محلول بتون برای بنیاد بناهای معمولی و منزل‌های استقامتی ساکنان استحصال کرده می‌شود. استحصال محصولات کارخانه در اساس طلبات ساکنان به چنین مسائل بتونی صورت می‌گیرد. کооپراتیو مطلوباتی شکرانه که به کارکرد و استحصال محصولات شیری مشغول است، از لحاظ اقتدار استحصالی و تامین اهالی به این نوع محصولات در ناحیه یگانه کارخانه میباشد. در کооپراتیو استحصال قایماق، سمتنک، جرغاد و دوغا به راه مانده شده است. فعالیت کارگاه استحصال محصولات قنادی ناحیه نیز خوب ارزیابی می‌گردد، زیرا تامین کننده بیشتر مغازه و نقطه‌های سودای ناحیه از حساب کارگاه مذکور میباشد. عموما مسئولان کارگاه و کارخانه‌های استحصالی ناحیه فرخار مقصد دارند که با استفاده از تمام شرایط و امکانات موجوده وارد نمودن تکنیک و تکنولوژی‌های معاصر و جلب متخصصان صاحب تجربه بابت افزون گردیدن اقتدار استحصالی محصولات و زیاد نمودن شماره کارمندان تدبیرهای ایلاوگی اندیشاند. انور شاه سیدعلیزاده، سعید حمیدی شریف، ناحیه فرخار، اخبار. خدمات ضدانحصاری با مقصد معین نمودن سبب‌های بالوروی نرخ محصولات در بازار و پیشگیری بلندشوی به اساس آن در یکچند سوبیکت خوجه‌گیدار سنجش‌های نقشوی و غیر نقشوی گذرانید. در نتیجه سنجش‌ها با مبلغ 3,500,000 سومانی قانون ویرانکنی ضدانحصاری آشکار و با بودجت دولتی 2,600,000 سومانی گذرانیده شد. در این خصوص امروز مسئولین خدمات ضدانحصاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ضمن نشست مطبوعاتی خبر داد. اطلاع داده شد که خدمات ضدانحصاری مانیتورینگ 20 نامگوی مال و محصولات از جهت اجتماعی ضروری را که نرخ‌هایشان تحت تنظیم دولتی قرار داده می‌شوند در بازار بیرونی و داخلی جمهوری گذرانیدن تغییرابی نرخ آنها را هم مروزه تحلیل و ارزیابی می‌نمایند. اکثر نامگو یا اشیای خامی که از خارج جمهوری وارد کرده می‌شوند سبب بالوروی نرخ آنها در بازار کشور می‌گردد. در شهر اسفرت طبق برنامه رشد ساحه باغ و تاکپروری در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2025-2029 بنیاد باغ‌های نو میوه‌دهنده وسعت می‌یابد. تأسیس باغ‌های زردآلو که یکی از رمزهای کشاورزی منطقه به شمار می‌رود، برای رشد ساحه، بهداشت محیط زیست و تأمین فراوانی محصولات وطنی مساعدت می‌کند. شرح بیشتر در تهیه همکارانمان. با مقصد اجرای دستور و هدایت‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت بیشتر نمودن مساحت باغات و افزون نمودن حجم استحصال محصولات به صادرات نگرانیده شده، باغبان‌های نامی و تجربه‌دار شهر اسفره برای زیاد کردن میدان باغات و حاصلناکی درختان زردآلو با استفاده از تجربه‌ها کوشش به خرج می‌دهند. باغ و تاکتورهای نو که مطابق با معیارهای ساحه کشاورزی اند بنیاد
меёбанд. мувофиқи маълумоти раёсати кишоварзии шаҳр давоми соли сипарӣ гардида 34 гектар боғҳои нав бунёд шудаанд. ҳамзамон бо баробари аз нав барқароркунии боғот хоҷагидорон бо истифода аз усулҳои муосир аз таҷрибаҳои пешқадами соҳавӣ барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ низ амалан ҷаҳд доранд. дар ин раванд аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии амирхон талош доранд дар кори истифодаи оқилонаи замин бунёди боғу токзораҳои нав ва бо ин васила рӯёнидани ҳосили босифат ва фаровон саҳми хешро гузошта бошанд. ҳамин заминҳои бекорхобида буд, заминҳои санглох буд. мо ҳамин заминҳоя обод карда истодем. 87 гектар замин буд, ҳозир 44 гектараш ба навҳои зардолӣ шинондем. оянда бо 43 гектари дигараш ба мешинонем. аз 3 километр поин об буровардем, 2 чойи амодӣ задем. ман ин дарахтҳои 3 сола аст. навҳои шишахурмоӣ, бобои сурх, абрикос, қурутак кардем. айни замон деҳқонони хоҷагӣ бо кандани 2 чоҳи амудӣ ва кашидани 3 хатти оби полизӣ аз масофаи 3 километр дар майдони 44 гектар боғҳои замонавӣ бунёд намуданд, ки ниҳолони шинонидашуда аллакай ба ҳосил даромаданд. инчунин дар ҳамин ҳудуд дар масоҳати 43 гектар шинонидани ниҳолҳои зардолии навъи шишахурмоӣ, қурутак, мачалка ва бобои сурх ба нақша гирифта шудааст. дар маҷмӯъ масоҳати умумии боғҳои ин мавзеъ ба 87 гектар мерасад. мавриди зикр аст ки айни замон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳр майдони боғот зиёда аз 1300 гектарро ташкил медиҳад, ки аз ин 11000 гектараш зардолузор мебошад. кишоварзон ният доранд бо рушди соҳаи боғпарварӣ дар ҳифзи амнияти озуқавории кишвар, рушди содирот ва таъмини саноати коркард бо ашёи хом нақши арзишманд гузоранд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор. бо мақсади таъмини устувори обёрии заминҳои кишоварзӣ ва беҳтар гардонидани ҳолати мелиоративии якчанд пойгоҳҳои обкашии шаҳри Ҳисор навсозӣ мегардад. ҳоло бо ҷалби мутахассисон корҳои иваз намудани таҷҳизоти фарсуда, таъмини насосҳо ва барқарорсозии хатҳои интиқоли об идома дорад. таваҷҷӯҳ намоед. бо мақсади таъмини саривақтии об барои хоҷагиҳои деҳқонӣ ва пешгирии камбудиҳо дар мавсими обёрӣ, таъмири пойгоҳҳои обкашии шаҳри Ҳисор идома дорад. тибқи иттилои масъулини идораи беҳдошти замин ва обёрии шаҳр, айни ҳол 7 пойгоҳи обкашӣ дар ҳолати корӣ қарор дошта, таъмиру барқарорсозии 5 пойгоҳи обкашӣ идома дорад. пойгоҳҳои обкашии шаҳри Ҳисор қариб 2000 гектар заминҳоро бо об таъмин менамояд. таъмири пойгоҳҳои обкашӣ имконияти обёрии даҳҳо гектар заминҳоро беҳтар намуда, барои рушди соҳаи кишоварзӣ шароити мусоид фароҳам меорад. масъулин иброз медоранд, ки анҷоми саривақтии корҳои таъмирӣ имкон медиҳад, ки дар мавсими кишту кор норасоии об пешгирӣ гардида, ҳосилнокии зироатҳо афзоиш ёбад. мувофиқи чорабини соли 2025-2026 дар назди идораи мо 80 000 метри кубӣ каналҳо ва 25 000 метри кубӣ заҳу заҳкашҳо мебошад. то ҳоло дар каналу заҳбурҳо ба 65-70% корҳо ба иҷро расидааст. то мавсими обгирии деҳқон ва пуррагӣ мо корҳоро ба анҷом расонем. тибқи нақша корҳои таъмирӣ дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расида, пойгоҳҳои обкашӣ пурра ба истифода дода мешаванд. ин тадбир ба рушди соҳаи кишоварзӣ ва беҳтар шудани вазъи иқтисодии хоҷагиҳои деҳқонӣ мусоидат хоҳад кард. бунёди муассисаҳои таҳсилоти касбии тиббӣ ва фароҳам сохтани шароити арзандаи таълим, ки заминагузори асосӣ барои омодасозии мутахассисони соҳа мебошад, аз муҳимтарин омил ҷиҳати таъмини рушди соҳаи тандурустӣ дониста мешавад. донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон дар ноҳияи Данғара ҳамчун муассисаи таҳсилоти олии касбӣ дорои имкониятҳои муосири таълим буда, дар фаъолияти пурсамари беш аз 10 солаи худ мутахассисони зиёдеро ба камол расонида, дар рушди соҳаи тандурустии кишвар саҳми босазо дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. бунёди муассисаҳои наву замонавии тандурустӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва ба маротиб беҳтар шудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз рушди ин соҳа дарак медиҳад.
фаъолияти донишгоҳи давлатии тиббии хатлон дар ноҳияи Данғара бо фароҳамсозии тамоми имкониятҳои муосири таълим яке аз дастовардҳои арзандаи соҳаи тандурустӣ на фақат барои сокинони ноҳия, балки миқёси ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. Дар соли 2025 мавриди истифода қарор гирифтани боз ду бинои нави таълимии маҷмӯаи донишгоҳ бо назардошти муҷаҳҳазсозии шароити муосири таълимӣ яке аз дастовардҳои муҳими донишгоҳ дониста мешавад. дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон мутахассисони варзидаи соҳа ба фаъолият ҷалб гардида бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосири таълимиву озмоишӣ донишҷӯёнро ба омӯзиш фаро гирифтаанд. ҳамзамон бо мақсади дар сатҳи байналмилалӣ омода намудани мутахассисон, донишгоҳ бо дигар муассисаҳои таълимии тиббии ҷумҳурӣ ва сатҳи ҷаҳонӣ ҳамкориҳои судманд дошта, давра ба давра ба нишондодҳои назаррас ноил гашта истодаанд. инчунин дастоварду комёбиҳои донишҷӯёну омӯзгорони таълимгоҳ дар самти корҳои илмиву тадқиқотӣ, инноватсия ва аз иштирок дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалии ихтисосӣ афзоянда дониста мешавад. имрӯз дар партави дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон донишгоҳи давлатии тиббии хатлон низ рисолати асосии худро дар тарбия ва ба воя расонидани кадрҳои ҷавон мебинад. заминаи моддии техникии донишгоҳ аз соли 2023 инҷониб ба маротиб беҳтар гардидааст. имрӯз наздики 2500 таҷҳизотҳои озмоишӣ ва ташхисӣ барои гузаштани корҳои илмӣ ва умуман барои тадриси донишҷӯёни мо муҳайё аст. айни замон дар донишгоҳ 30 озмоишгоҳи таълимӣ, озмоишӣ ва ташхисӣ мавҷуд аст, ки дар онҳо 922 номгӯи таҷҳизоти муосири техникӣ бо теъдоди 2207 то дар раванди таълиму тарбия ва корҳои илмии донишҷӯёну омӯзгорон самаранок истифода бурда мешаванд. имрӯз дар донишгоҳи мо шароитҳо хеле хуб мебошанд. мо ҳамарӯза дар дарсҳои амалӣ аз таҷҳизотҳои нави замони муосир истифода менамоем, ки ин барои сайқал додани дониши мо мусоидат менамояд. мо донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиббии хатлон миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат мерасонем, ки барои мо чунин шароитҳоро муҳайё намудаанд. мо донишҷӯёни донишгоҳ ваъда медиҳем донишгоҳро бо баҳои хубу аъло хатм намуда дар оянда мутахассисони варзидаи соҳаи худ мегардем. ҳоло дар донишгоҳ 2875 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. вобаста ба гузаронидани машғулиятҳои назариявию амалӣ барои донишҷӯён тамоми шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. фароҳам будани чунин шароити замонавӣ барои дар амал татбиқ сохтани донишҳои назариявӣ ва мукаммалсозии малакаи касбии донишҷӯён мусоидат менамояд. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Данғара, ахбор. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамону шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд. таваҷҷӯҳ намоед. тӯфони леонардо дар португалия идома дорад. тибқи иттилои мақомот дар натиҷаи ин тӯфон як нафар ба ҳалокат расид. тӯфон ба инфрасохторҳо зарари ҷиддӣ расонида, садҳо каси дигар хонаҳои истиқоматии худро тарк карданд. тақрибан 200 нафар ба ҷои амн кӯчонида шуд. давоми чанд рӯзи охир хадамоти ҳолатҳои фавқулода 3300 ҳодисаро муайян намуданд. мақомот ҳушдор медиҳанд, ки дар ҳафтаи охир эҳтимоли ба амал омадани тӯфони дигар дар назар аст. испания чанд рӯзи охир дучори обхезӣ ва тӯфони леонардо аст. тибқи иттилои мақомоти маҳаллӣ дар давоми 36 соат тӯфон харобиҳои зиёдеро ба бор оварда 4000 нафар ба ҷои амн кӯчонида шуд. дар баъзе минтақаҳо роҳҳои мошингард пурра хароб гардиданд. иттилоъ расид, ки боду ҳаво дар ҷануби Испания тадриҷан беҳтар мешавад, аммо дар вилояти Кадис то охири ҳафта ҳолати изтирорӣ эълон карданд. мақомот дар рӯзҳои наздик аз омадани боз як тӯфони дигар хабар доданд. деҳаи олимпии Милан қабули варзишгаронро идома медиҳад. дар бунёди ин маҷмӯаи бузург мутахассисон тақрибан 2 сол кор карданд ва онро бо шароити ҳозиразамон мавриди истифода қарор доданд. дар деҳаи олимпӣ 6 бинои истиқоматӣ, 9 майдони футбол, меҳмонхона ва дигар инфрасохтори зарурӣ сохта шудааст. маҷмӯа дар Порторомани Италия ҷойгир буда, пас аз анҷоми бозиҳои олимпӣ он ба бузургтарин хобгоҳи донишҷӯён ва маҷмӯаҳои истиқоматӣ дар Италия табдил дода мешавад. тибқи иттилои мақомоти марбута, бунёди ин маҷмӯа ба ҳалли мушкилоти норасоии манзил дар ин кишвар мусоидат хоҳад кард.
бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. خیر سلامت باشید. Ни одной маме не будет спокойно, когда плохо ее ребенку. Пардифен Kids можно применять с 6 месяцев. Он помогает при температуре, а еще он снимает боль, даже зубную. Пардифен Kids. Ребенку не больно, и мама спокойна. Продукция компании Вегафарм. Грипп? Стоп грипп! Порви с гриппом! Всыпь гриппу! Помешай гриппу! Стоп грипп! Против симптомов гриппа. Стоп грипп от компании Вегафарм. В суете все сливается в серое, пока ты не откроешь Сиома клубничный мохито. Яркий вкус, который включает эмоции. Кола Блэк – темный ритм большого города. Один глоток, и ты на своей волне. Дюшес – сладкий заряд для новых идей. Мохито Лайм – танец свежести. Вдох, и ты уже двигаешься по-новому. А если все на паузе, энергетик Сиома даст импульс вперед. Сиома – заряди день яркой энергией. Сиома – почувствуй вкус природы. оё дард ба наздикони шумо нороҳатӣ эҷод мекунад? фавран ғамхори хеш малҳами пардифен активро истифода баред. формулаи малҳами пуртаъсир зуд ба буфтаҳо ворид шуда дардро сабук месозад. азизони шумо бо ин малҳам дубора аз зиндагӣ лаззат мебаранд. ғамхори шумо ин малҳами пардифен актив. барои он ки дандонҳои кӯдакон қавӣ ва солим бошанд, калтсий ва витамин D3 лозим аст. پس از شکستن استخوان کلسیم مخصوصا مهم است. شربت کلسینورم و برقرارشوی تصی استخوان‌ها کمک می‌کند. барои кӯдакон ва калонсолон мувофиқ аст як шарбат барои тамоми оила. табибон калсинормро интихоб мекунанд.